салом арз мекунем ба ҳамаи шумо дӯстон ва ҳаводорони футболи меҳан. Инак барномаи навбатии таҳлилии фанзон аст ки манзури шумо мегардад. Дар ин барнома мо хостем ки нахуст аз дастоварди тими миллии футболи кишвармон дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми мердека манзури шумо бигардонем ки он ҷо тими миллии кишвари мо якбора дар финал иштирок намуд ва бар тими мунтахаби Малайзия бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард. Ҳарчанд рақиби тими миллии кишвари мо дар марҳилаи ниманиҳоии дастаи Фаластин буд, аммо бо сабабҳои барои ҳамагон маълум дар марҳилаи ниманиҳоӣ иштирок накард ва ҳамин гуна тими миллии кишвари мо дар финал бар мунтахаби Малайзия бо 2 голу беҷавоб ғалаба ба даст оварда ин ҷомро болои сар бардошт. бозии ниҳоӣ барои дарёфти ҷоми мердека 2023 байни мунтахабҳои футболи Тоҷикистон ва Малайзия баргузор гардид. дидори мазкур дар варзишгоҳи миллии Букбукит Ҷалили Куала-Лумпур доир шуда бо ҳисоби 2-0 ба суди шогирдони Петр Шегирд ба анҷом расид. бояд бигӯем ки мусобиқа барои дарёфти ҷоми мердека маротибаи 42 аст гузаронида мешавад ва ҳамакнун ин навбат Тоҷикистон ин ҷоизаро болои сар бардошт. дар қисмати аввали вохӯрии футболбозони тоҷик борҳо имконияти кушодани ҳисобро доштанд ва ниҳоятан дар дақиқаи 44 ҳамлагари ҷавони тими миллӣ Рустам Соиров баъд аз як зарба ба кунҷи поёнии дарвоза гол ба самар расониду ҳамин гуна Тоҷикистон дар ин вохӯрии муҳим ба пеш баромад. дар дақиқаҳои иловагии қисмати аввали вохӯрӣ мунтахаби Малайзия имкони хуби задани голи ҷавобиро дошт, вале дарвозабони якачини мо беҳтару хубтар ҳунарнамоӣ карда вазъияти мушкилро дар назди дарвозаи худ бартараф кард ва ҳамин гуна қисмати аввали вохӯрӣ байни мунтахабҳои футболи Тоҷикистон ва Малайзия бо як голи беҷавоб ба анҷом расид. дар нимаи дуюми рақобат талошҳои футболбозони тими миллии Малайзия бештар шуд, зеро онҳо мехостанд ҳисобро баробар бикунанд. ҳамзамон шогирдони Петр Шегирд низ аз якчанд ҳуҷумҳои ҷавобӣ истифода карда имкони хуби голзаниро доштанд, вале чунин ҳолатҳои хуби голзаниро самаранок истифода бурда натавонистанд. 2 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ Шаҳром Самиёв, ки дар қисмати дуюми вохӯрӣ ба майдон бароварда шуд, тавонист маротибаи дуюм бо зарбаи худ хатти дарвозаи якачини Малайзияро рахна бисозад ва ҳамин тавр ҳисобро тағйир бидиҳад. дар ниҳоят мунтахаби Тоҷикистон барандаи ҷоми мердеке дар соли 2023 гардид. голҳои ба самар расонидаи Рустам Соиров ва Шаҳром Самиёв Тоҷикистонро дар ин вохӯрии ниҳоӣ барандаи ҷом гардонид. арзман садоштаги добар баланд мешавад ва мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқаи мердека қаҳрамон мешавад. пас аз анҷоми бозии финалӣ дар вазъияти тантанавӣ ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ва ситоди мураббиён медалу ифтихорнома ва ҷоизаи асосии ин мусобиқа тақдим карда шуд. бозам дастаи мо тавонист дар як мусобиқаи дигари байналмилалӣ ҷомро боло бардорад. кулли мухлисони футболи меҳанро бо ин ғалабаи таърихӣ табрик ва таҳният мегӯем. дар мусобиқаи мердека мунтахаби Тоҷикистон қаҳрамон мешавад. акнун ба мунтахаби Тоҷикистон мо бурдбориҳо дар бозиҳои дар пешбурда таманно дорем ки бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон хоҳанд буд. аз моҳи ноябр оғоз мешаванд ва дар моҳи январ бошад албатта марҳилаи финалии чемпионати Осиё. қаҳрамонҳо чемпионс. ҳафтаи сипаришуда ҳамзамон бозиҳои даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон баргузор шуданд ки он ҷо дастаи Истиқлол ба Регар Тадас ғалаба ба даст овард. ҳарчанд аз рӯи натиҷаи 2 бозӣ, зеро бозии аввал Истиқлол бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуда буд, аммо дар дидори дуюм бозӣ мусовӣ шуд, вале ба ҳар ҳол Истиқлол ба финал баромад. бозиҳои ҷавобии марҳилаи нимниҳои ҷоми Тоҷикистон 2023 оид ба футбол баргузор гардиданд. аз он ҷумла тимҳои Регар Тадази шаҳри Турсумзода ва Истиқлоли шаҳри Душанбе бозии ҷавобии худро доир намуданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсумзода доир гардида бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. қисми аввал бидуни задани гол пушти сар шуд. дар дақиқаи 70 қисми дуюми нерӯсанҷӣ нимҳимоятгари бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе Эҳсони Панҷшанбе ҳисобро кушод ва дастаашро ба пеш баровард. Ёқубҷон Ахмедов аз ҳайати дастаи Регар Тадас дар дақиқаи 94 голи ҷавобиро зад. бо ҳамин тартиб бозии ҷавобии марҳилаи нимниҳои ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол миёни тимҳои Регар Тадази шаҳри Турсумзода ва Истиқлоли шаҳри Душанбе бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт ва дар натиҷаи 2 вохӯрии бошгоҳи Истиқлол бо ҳисоби 2-1 ба бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2023 баромад.
бозии дигар миёни дастаҳои футболи Равшани Кулоб ва Хатлони Бохтар сурат гирифт, ки дар ин дидор ҳарчанд Хатлон ғалаба ба даст овард, вале бо вуҷуди он дар бозии аввал ки шикаст хӯрда буд, ҳамин гуна ин дастаи шаҳри Бохтар на танҳо Лигаи Олиро тарк кард, балки аз ҷоми Тоҷикистон низ канор рафт. бошгоҳи Равшани шаҳри Кулоб ба бозии ниҳои ҷоми Тоҷикистон 2023 баромад. Дар доираи бозиҳои ҷавобии марҳилаи нимниҳои ҷоми кишвар тимҳои Равшани шаҳри Кулоб ва Хатлони шаҳри Бохтар ба ҳам омаданд. бозии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби 0-2 ба суди дастаи Хатлон хотима ёфт. дар дидори мазкур сармураббии тими Равшан Тоир Муъминов чанд бозигари асосии даста аз он ҷумла сарвони тим Холмурод Назаров ва дарвозабони асосӣ легионери украинӣ Евгений Гритсенкоро ба ҳайати бозигарони захиравӣ гузошт. чун бозии аввал бо ҳисоби 3-0 ба суди Равшан хатм шуда буд, бозигарони дастаи Хатлон аз оғози рақобат зуд ба ҳамла мегузаштанд ва хати ҳимояи Равшанро рахна мекарданд. дар дақиқаи 35-уми нерӯсанҷӣ Сунатулло Азизов аз ҳайати дастаи Хатлон бо маҳорати волои хеш тӯбро вориди дарвозаи Равшан намуда ҳисобро кушод ва дастаашро ба пеш баровард. бо гузораи ҳамагӣ чанд дақиқа футболбозони шаҳри Бохтар голи дуюми хешро вориди дарвозаи Равшан намуданд. муаллифи гол Беҳрӯз Хуҷаев гардид. қисми дуюмро низ бозигарони Хатлон бисёр хуб оғоз карданд. онҳо якбора чанд ҳолати хатарнокро дар назди дарвозаи Равшан созмон доданд, аммо муваффақ ба задани гол нашуданд. дар миёнаҳои қисми дуюм довар ба дарвозаи дастаи Хатлон пеналти таъин намуд. дарвозабони ҷавон умедбахши Меҳан Сафармад Ғафуров зарбаи Муҳаммадшарифи Саидхоҷаро баргардонида дарвозаашро аз големи нигоҳ дошт. бо ҳамин натиҷаи 0-2 бозии дастаҳои Равшани шаҳри Кулоб ва Хатлони шаҳри Бохтар дар доираи бозиҳои ҷавобии марҳилаи нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2023 оид ба футбол ба анҷом расид ва дар натиҷаи 2 вохӯрӣ бо ҳисоби умумии 3-2 бозигарони шаҳри Кулоб ба финали ҷоми Тоҷикистон баромаданд. барои ба даст овардани ҷоми кишвар ин тим бо дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе бозӣ мекунад. дар боло мо дар мавриди иштироки дастаи Хатлон дар ҷоми Тоҷикистон ҳарф задем. ин тими футбол баъд аз натиҷаи ғайриқаноатбахш дар мавсими ҷорӣ расман пас аз бештар аз 30 соли фаъолият дар Лигаи Олии кишвар тарки Лигаи бартари кишвар намуд. ин дастаи овозадор, ки дар замони гузашта Вахш ном дошту бисёр ҳам маъруф буд ва ҳамзамон якчанд маротиба дастовардҳои арзандаро низ соҳиб шуда буд, вале имсол аз чӣ бошад, ки натавонист натиҷаи дилхоҳро дар Лигаи Олии кишвар нишон бидиҳад. аввал сармураббӣ, баъдан худи даста аз лига канор рафтанд. бозии даври сеюми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ дар гурӯҳи Б байни дастаҳои Хатлони шаҳри Бохтар ва Регар Тадази шаҳри Турсунзода дар варзишгоҳи Пахтакори шаҳри Бохтар баргузор гашт. ин бозӣ бо ҳаракатҳои ҳадафмандонаи футболбозони ҳарду даста оғоз ёфта хело ҷолиб ҷараён гирифт. дар ин бозӣ футболбозони дастаи Регар Тадас ҳарчанд меҳмони дастаи Хатлон буданд, ҳаракатҳои бештари головар анҷом дода талоши бештар доштанд ва мушоҳида гашт, ки бо омодагии хуб ба бозӣ ҳозир гаштанд. дар қисми аввали бозӣ футболбозони дастаи Регар Тадаси шаҳри Турсунзода аз як ҳаракати ноҷои дарвозабони дастаи Хатлон истифода намуда ҳисоби бозиро кушоданд ва ин гол аз ҷониби футболбози даста Анвар Муродов ба дарвозаи Хатлон ворид карда шуд. футболбозони дастаи Хатлони шаҳри Бохтар баъд аз чунин ранг гирифтани бозӣ ҳаракатҳои зиёди головарро анҷом доданд, то ки ҳисоби бозиро баробар кунанд, лек ба ҳадаф расида натавонистанд. ҳамин тавр қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи меҳмонон анҷом ёфт. ҳамин тариқ бозӣ байни дастаҳо бо пирӯзии Регар Тадази шаҳри Турсунзода бо ҳисоби 1-0 ба охир расид ва футболбозони дастаи Хатлони шаҳри Бохтар беҳтарин имконияти дар Лигаи Олӣ боқӣ монданро аз даст доданд. бояд гуфт, дар таърихи футболи замони соҳибистиқлолии мамлакат дастаи Хатлон пештара Вахш ҳеҷ гоҳ аз Лигаи Олӣ хориҷ нашуда буд. бо мағлуб шудани дастаи Хатлон дар бозии имрӯза даста дар Лигаи якум бо
бозиҳои худро анҷом медиҳад ва расман шонси дар лигаи олӣ боқӣ монданро аз даст дод ва ба таври расмӣ лигаи олиро тарк кард. Дастаи Регар Тадаст дар бозии сеюми марҳилаи сеюми чемпионати Тоҷикистон 2023 дар гурӯҳи Б ба тими Хатлон бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуд ва тибқи иттилоъ бозии баъдиро дар даври чоруми марҳилаи сеюми чемпионати Тоҷикистон бо тими Хуҷанд анҷом медиҳад. бошгоҳи футболи истиқлоли Тоҷикистон барои худ нақша гузоштааст ки як варзишгоҳи дигар бунёд бикунад. Ин варзишгоҳ берун аз пойтахт дар дараи зебоманзари алмосии шаҳри Ҳисор бунёд мешавад ва фикр мекунам ки баъд аз сохта ва истифода додани чунин як варзишгоҳи замонавӣ, Истиқлол метавонад бозиҳои хонагии худро дар ҳамон ҷо баргузор кунад. Вале мухлисон то ин қадар масофаи раҳ мераванд ё на? ин саволе аст ки ҳамакнун баъд аз мавриди истифода қарор гирифтану анҷоми бозиҳои расмӣ мушоҳида карда метавонем. қароргоҳи бошгоҳи футболи Истиқлол дар дараи зебоманзари алмосии Ҳисор ҷойгир буда макони муносибу мувофиқест барои машқу истироҳати футболбозон. Бошгоҳи футболи Истиқлоли Душанбе дар доираи амаликунии барномаи махсуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар бораи рушди футбол дар деҳоти ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки майдони футболи воқеъ дар қароргоҳи худро таъмир карда ба меъёрҳои стандартӣ ҷавобгӯ гардонад. тибқи нақша акнун дар майдон ҷой барои зиёда аз 3000 мухлис сохта мешавад, то ин ки мухлисон тавонанд ба тамошои бозиҳо омада дастаи худро дастгирӣ намоянд. хеле ки ҳамаи шумо дидед, корҳои мо асосан моҳҳои майи соли ҷорӣ оғоз гирифта буд таҳти роҳбарии президенти клуби Истиқлол Шоҳрух Саидзода оғоз гардида буд. Ҳама шумо медонед, шумо албатта дар оғози корам навор гирифта будед. Дар ин вақт ба кадом дараҷа кору бори мо расидааст, шумо ҳаматон дида истодааст. Мо ба нақша гирифтагием ки то охири ҳамин сол бояд ҳамин майдон, ҳамин ҷои тамошобина анҷом тем кору борша. баъзе корҳои дохилӣ мемонад ки мо уҳдадор ҳастем ки то мавсими нав яъне ки моҳҳои марта мо бояд ҳама майдона пурра ба омода созем ба мусобиқаҳое ки дар нақшаи мо аст ки чемпионате ки дар Тоҷикистон мешавад, клуби Истиқлол бояд бозиҳои дохилии худро дар ҳамҷо гузаронад. инчунин дар варзишгоҳ утоқҳои либосивазкунӣ, тиббӣ, комиссарон, доварон, дарсҳои назариявӣ, минбар барои меҳмонони фахрӣ ва ҳаммом бунёд карда мешаванд. аз ҳама муҳим, роҳбарияти бошгоҳи Истиқлол нақша дорад ки майдонро бо чароғҳои замонавӣ таъмин намояд, то шабонгаҳ ҳам вохӯриҳо роҳандозӣ шаванд. шурӯъ аз мавсими нав ин майдон ба ҳайси майдони захиравии бошгоҳи Истиқлол фаъолият карда, вохӯриҳои тим дар доираи мусобиқоти Лигаи олии кишвар ба ғайр аз варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ин ҷо ҳам рӯй даст гирифта мешаванд. бо ҳамин тамом то дидорҳои навбатӣ сарбаланду муваффақ бошед.